Алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз 31 октябри соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар кӯчаи Аличабофи Алачабоф, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, собиқ колхози Россия, дар замини хоҷагии Муҳаммад. Ин бародари ҳамон Алишер аст, Алишере ки дар ҳамин ҷо доим ба ман навор мекунад. Худи Алишер дар Эрон кабутӣ корида истодааст. Аз Эрон Россия кабутӣ мезанад. Мутахассиса гирифта Эрон бурданд. Баъд аз наворҳои ман Алишерро ёфтану гирифта бурданд. Мана ин дарахти павлония мебошад, павлония ки сесола аст. Ин ғафси инро бинед, ғафси ин ҳамин хел бо ҳам қадирига, яъне ки бо ҳам қадирига он тарафаш чор ва ҷои ман ниҳолҳои павлонияро мефурӯшад. Ман инҷа пури ниҳоли ма павлония мебошад ва ниҳолҳои павлонияш аз 7 сомон сар мешавад то боло. Майдаш 7 сомон ва ин калони дарозаш калонтар. Хай, боз мегӯяд ки Муҳаммад, ки кадоми дар кор бошад, занг мезанад, муомила мешавад, муомила мешавад, яъне ки савдо мешавад. Ана, ҳамдиёрони азиз, ин буд навор дар бораи павлония. Ҳозир ман мегузарем навори гулҳои садбарг. Манавай тухми пиёз будааст. Ин як бениҳоят корҳои аҷоиб мекарданд ин бачаҳо. Ман ҳозир якта якта шумо нишон метиҳам корҳои ин бачаҳоро. Аҳсан, офарин барои ба ин бачаҳо, чунки ба кала кор мекунанд, як замини майда пули калон мегиранд, зиндагониҳошонро тинҷ мекунанд. Бозорро чӣ бисёр, хӯранда бисёр, бозор бисёр. Мебурорам, бозор мегирам. Мана бинед, ҳама замин пур аз кабутӣ. Як нишонте зелень ҳамаш. Инҷаш зелень, унҷаш зелень. Ҳозир зелень оро, яъне ки кабутиҳоро алоҳида ман навор мегирам, ба шумо нишон метиҳам, чунки павлония шинондааст, дар тагаш зелень шинондааст, чунки аз замин мақсаднок ду се маротиба ҳосил мегирад. Ҳамин зелень ро мумкин ду бор, се бор корад дар ҳамин ҷо, ҳамин кабутиро. Ҳамдиёрони азиз, мана эълон ки павлония фурӯхта мешавад. Рақами телефони Муҳаммад 919 50 87 40, 919 50 87 40. Боз дар болои навор менависам, марҳамат, муроҷиат кунед. Ҳозир мерем навори гули садбаргро.